Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Дастаи Истиқлоли Душанбе баъди бохти пайдарпайаш дар Лиги Чемпионҳои Осиё 2 дирӯз дар майдонаш бо дастаи Ал-Ваҳдоти Урдун хувоз муда бори дигар ба шикаст гирифтор шуд. Ин нокомиҳои пайдарпай аз он далолат мекунанд ки Истиқлоли Душанбе ба марҳилаи Лиги Чемпионҳо дар тарҳи нав омодагии хуб надидааст. Аз ҷарони ин вохӯрӣ наворҳоро тамошо кунед. дар ҳақиқат он чизҳое ки мо ба шумо гуфтему дастаҳо ба ин бозиҳо тайёр нестанд. Бори дигар мо дар қисми аввали вохӯрӣ байни дастаҳои Истиқлол ва ҳамчунин Ал-Ваҳдоти Урдун дидем. Футболбозони мо албатта якдигарро дар майдон хуб дарк намекарданд ва наметавонистанд ки дурусттар тӯбро ба якдигар расонанд. Аз тарафи дигар легионерҳои мо хеле иштибоҳҳои зиёд доштанд. Баръакси дастаи Истиқлоли Душанбе дар ин майдон футболбозони дастаи Ал-Ваҳдот хеле хубтар бозӣ карданд. Ҳоло мо инҷо як ҳунарнамоии футболбозии ин дастаро мебинем ва дар ин Муҳаммад Симрин буд навака ки як зарба зад. Инҷо ҳам иштибоҳ аст, аммо бибинед ки Амирбек Ҷӯрабоев чӣ гуна дар марказ ба иштибоҳ роҳ медиҳад. Ва як гузариши дигар инҷо ҳуҷуме ки метавонист бо гол анҷом ёбад, аммо ғайричашм дошт. Ин тур ҳам нашуд ва инҷо пеш аз ҳама Гуайе яке аз бозигароне ки аз ҳама бештар дар дастаи Ал-Ваҳдот голҳои бисёре задааст, метавонист инҷо дар ҳақиқат ҳисобро боз кунад. Аммо инҷо бибинед чӣ ҳолат рух медиҳад. Як ҳолате рух медиҳад ки аз пой Содиқ Қурбонов меафтад ва ҳисоб боз мешавад ва инҷо Баҳа Файсал дар як ҳолате ҷойгир шуда буд ки бибинед 6 нафар бозигарони дастаи Истиқлол ҳастанд, вале пеши роҳи ин бозигарро гирифта натавонистанд ва ниҳоят ҳисоб боз гардид ва ин ҳамагии дақиқаи 52-юми нимаи дуюм буд ва баъдан футболбозони дастаи Истиқлол имконият доштанд. Аз рӯи гуфти сармураббӣ Игор Черевченко ҳамиро ҳам гуфтан мумкин аст ки қисми дуюми бозӣ дар ҳақиқат бартарӣ бар ҷониби дастаи Истиқлол ҳам буд. Онҳо бештар ҳуҷум карданд, яъне маълум буд ки дастаи Истиқлол аст ва метавонад мубориза барад то ки ҳисобро тағйир ҳам диҳад. вале меҳмонон дар ҷои худ нанишастанд, онҳо ҳам бозии зебо нишон доданд ва дар натиҷа чунин ҳолате ҳам ба вуҷуд омад ки Истиқлол инҷо метавонист ҳисобро баробар кунад. на танҳо инҷо Ҷалилов, балки Мабадшоев, балки дигар бозигарон ҳам имконият доштанд. ҳоло як бори дигар бинед инҷо дар ҳоле ки дигар бозигарони ҳайати эҳтиётӣ омаданд. Франческо Марҷота аз Италия ки мо хеле тарғиб зиёд кардем, аммо инҷо чӣ коре карда натавонистанд ва ниҳоят бозӣ бо бохт ҷамъбаст шуд.